дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри осонаи ҷумҳурии қазоқистон. раиси шаҳри душанбе ба шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон 37 воситаи нақлиёти мусофирбар ва боркашонӣ кӯмак намуданд. дар вилояти суғд корхонаи нави металлургӣ бунёд мегардад. дар суғд нархи маводи ғизоӣ гарон шуд. ҳукми ҷавони 18-солаи тоҷик ки дар Петербург ҳамватанашро кушт эълон шуд. меғ мефарояд, борону барф намеборад. пешгӯи дақиқи обу ҳавошиносон. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати иштирок дар саммити якуми осиёи марказии иттиҳоди аврупо ба шаҳри осонаи ҷумҳурии қазоқистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. бо қарори раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 37 адад воситаҳои нақлиёти мусофирбар, боркашонӣ ва техникаҳои коммуналӣ дода шуданд. дар ин бора Амид Ховар хабар медиҳад. воситаҳои нақлиёт ва техникаҳои коммуналӣ аз ҷониби раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо назардошти фаро расидани фасли сармо ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳамчун кӯмак дода шуданд. ин воситаҳо аз ҷумла ба шаҳрҳои Исфара, Панҷакент, Роғун, ноҳияҳои Нуробод, Рашт, Варзоб, файзобод, абдураҳмони ҷомӣ, носири хусрав, мирсаид Алӣ ҳамадонӣ ирсол гардиданд. ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби корхонаи муштараки Зарафшон корхонаи нави металлургӣ бунёд гардида истодааст ки то имрӯз 95% корҳои он ба анҷом расонида шуданд. дар ин бора зимни мулоқоти раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо директори генералии корхонаи муштараки Зарафшон Жан Яумин хабар дода шуд. тавре ба Амид Ховар аз хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд иттилоъ доданд. зимни вохӯри ҷонибҳо оид ба фаъолияти корхонаи калони саноатӣ, вазъи корҳои сохтмонии корхонаи нави металлургӣ ва иҷрои ӯҳдадориҳои корхона мубодилаи афкор намуданд. зикр гардид ки дар корхона зиёда аз 2500 нафар коргарон фаъолият дошта маоши хуб мегиранд. раиси вилоят иброз дошт ки саҳми корхона дар ташаккули маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ шаҳру вилоят назаррас буда бояд ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот нисбат ба соли гузашта зиёд карда шавад. иттилоъ дода шуд ки бо мақсади таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва саҳм гузоштан дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонии босуръати кишвар аз ҷониби корхонаи муштараки Зарафшон корхонаи нави металлургӣ бунёд гардида истодааст. барои корхонаи нав таҷҳизот ва техникаву технологияҳои муосир дастрас гардиданд. дар назар аст ки корхонаи нав ба истиқболи 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба истифода дода шавад. ҷонибҳо ҳамчунин доир ба иҷрои ӯҳдадориҳои корхонаи саноатӣ, бартарафсозии камбудиҳои мавҷуда дар истеҳсолот ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ибрози назар намуданд. дар вилояти суғд нархи маҳсулоти ширӣ боло рафт. арзиши он 83% боло рафт. дар ин бора аз сарраёсати агентии омури тоҷикистон дар вилоят хабар доданд. дар бозорҳои вилояти суғд 1 литр ширро тақрибан 5-8 сомонӣ харидан мумкин аст. ҳаҷми истеҳсоли ин маҳсулот дар вилоят то 1 октябр ҳудуди 200 000 тоннаро ташкил медиҳад ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1.3% бештар аст. ба маълумоти ин ниҳод дар вилояти суғд на танҳо шир гарон шудааст. масалан дар вилоят нархи маҳсулоти тамоку, гӯшт 4.5%, нон 4.6%, шакар 6.2% ва орди нави якум 11.7%, дар умум 32.5% боло рафтааст. арзиши аслии баъзе сабзавот пиёз 1.8 баробар, сабзӣ ва лаблабу 1.7 баробар афзудааст. дар вилоят маҳсулоте низ мавҷуд аст ки нархи онҳо баръакс арзон шудааст. инҳо асосан сабзавоту меваҷот яъне лӯбиё, картошка, помидор, бодирин, карам, себ ва монанди инҳо мебошанд. додгоҳи ноҳияи Москави шаҳри Санкт-Петербург шаҳрванди 18-солаи тоҷикистонро дар қатли ҳамватани 26-солааш гунаҳкор дониста ӯро ба 7 соли зиндони низомаш сангин маҳкум кард. ёдовар мешавем ки ҷасади таксирони 26-соларо бо гулӯи бурида ва захмҳои зиёди корт шаби 23 ба 24 январи соли ҷорӣ дар дохили мошин дар нишаби пандуси фурудгоҳи Пулкова дар шаҳри Санкт-Петербург пайдо карда буданд. он замон кумитаи тафтишоти Русия хабар дод ки муҳоҷири кушташуда охири моҳи декабри
соли 2021 бо мақсади кор ба Федератсияи Русия омада патент гирифтааст, аммо дар қайди мақомоти муҳоҷират набудааст. маҳкумшударо дар шаҳри Пенза баъд аз 5 рӯзи ин ҳодисаидаҳшатбор дастгир намуданд. зимни бозпурсӣ ба суоли чаро ҳамватанашро бо бираҳмии махсус қатъ кардааст, посух додааст ки ин кори байни мост. бар асоси натиҷаҳои тафтишот қотил ҷабрдидаро ба ноҳияи сар ва қафаси синаш бо корд ё теғи тез зарбаҳои зиёд зада сипас гулӯи ӯро буридааст. дар аксари навоҳии тоҷикистон ба истиснои минтақаҳои шарқии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон фаромадани мех пешгӯӣ мешавад, иттилоъ додааст Оҷонсияи обу ҳавошиносии кишвар. ба иттилои манбаъ, дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. ҳавои вилояти Суғ низ тағйирёбандаи бебориш дар назар буда, дар баъзеи ноҳияҳо тормех мефарояд. ҳаво дар водиҳо шабона 5-10 дараҷа гарм, рӯзона 13-18 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 0-5 дараҷа хунук, рӯзона 5-10 дараҷа гарм мешавад. ҳавои шаҳру ноҳияҳои тобеаи марказ тағйирёбандаи бебориш мешавад. инҷо ҳам фаромадани тормех дар назар аст. дар шаҳри Душанбе бошад, ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ карда мешавад. ҳаво шабона 6-8 дараҷа ва рӯзона 18-20 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.